салом барои он нафароне ки ин лаҳза моро тамошо доранд. Бо шумоям ман Мубориз Аҳадов. аз дидани видеоҳои якранги технологӣ шояд андаке дилгир ҳам шуда бошед. аз ҳамин сабаб мавзӯи видеои навбатиро тағйир дода лаҳзае аз ҳаёти муҳоҷирон интихоб кардам ки каме шӯхиомез ҳам ҳаст. ба ҳама маълум аст ки аксарият дар муҳоҷират қарор дорем. оё медонед дар байни мардум саволҳое вуҷуд дорад ки ба ҳамаи муҳоҷирон дода мешаваду мардум ҷавоби онро донистан мехоҳанд, вале ҷавобаш ба муҳоҷирон каме мушкилӣ оварда баъзеаш дилгир ҳам мекунад. шумо ҳам бо яке аз ин саволҳо агар рӯбарӯ шуда бошед, як класс гузориду моро ҳамроҳӣ кунед. рафтем. як лаҳза қариб буд як чизро аз хотир баровардам. дӯстон, ба наздикӣ як сайти нави тоҷикиро бо номи ҳамватанон.ру пайдо кардам ки ин хело маро хурсанд кард ва хостам инро ба шумо ҳам расонам. ин сайт барои ҳалли мушкилиҳои муҳоҷирони меҳнатӣ дар шаҳри Москав пешниҳод шудааст ва оянда дигар шаҳрҳоро низ дар бар хоҳад гирифт. барои ёфтани ҷойи кор ва манзили зист, хариду фурӯши лавозимотҳои арзон, маслиҳатҳои ҳуқуқӣ ва ёрии тиббӣ, инчунин дастрас кардани билетҳои арзон ва дигар чизҳое ки барои муҳоҷирон зарур аст, кӯмак мекунад. барои регистратсия дар сайт як рақами телефон кифоя аст. дар сурати пайдо шудани ягон суол ё мушкилӣ тариқи Facebook, Instagram ё ВКонтакте муроҷиат намоед. силкаи сайтро дар поёни видео мегузорам. ҳамин тавр саволҳо оғоз мешаванд. вақте аз муҳоҷират занг задед, сар мекунанд. ба фикрам пулат калон шудаги дигар моро ёд ҳам намекунӣ? хайр, кай мебиёӣ? меоӣ ё ҳамон ҷо мемонӣ? мо ҳам равем? не? чаро? фаҳмо. хайр, хез биё, мегардӣ, мисли мо зиндагӣ мекунӣ. мо ҳамин ҷо намурдем. саволҳо мисли борон. инчунин саволҳои дигаре вуҷуд дорад ки ҳар рӯз инро мешунем ва ҷавобаш хело душвор ҳам ҳаст. маошат чанд аст? борҳо мегӯям, аз кор вобаста. боз такрор мешавад. хайр, масалан чӣ қадар? мегӯям хуб аст. ба ин ҷавоб албатта қаноат намекунанд. боз ҳам бо тарзи дигаре такрор мешавад. хайр, дар як моҳ минимум чӣ қадар меёбӣ? мегӯям албатта хуб меёбам, аммо хело кам аст. пули як мошин кор кардӣ охӣ? нашавад биё. худоҷон, намедонам чӣ бигӯям. акнун вақте аз ғарибӣ рафтем, гумон накунед суолҳо тамом мешаванд. баръакс бо тарзи дигар дода мешаванд. ростӣ вақте тобистон худам рафта будам, чунин саволҳо буданд. чаро омадӣ? ҳоло вақти сезон корҳоят омад накард чӣ? ё он ҷо нашуд? оварди охи ягон чӣ? дигар намеравӣ? чаро? мо рафтанему, ту чаро омадӣ? мо фикр кардем ту нав роҳата ёфтӣ, бояд ҳамон ҷо меистодӣ. хайр, оварди охи пули ягон мошин ё хона? чанд қадар овардӣ? хайр, акнун пулҳоро чӣ кор мекунӣ? мошин мехарӣ ё хона месозӣ? он қадар ҷавоби ин суолҳо душвор аст ки намедонам чӣ бигӯям. ин суолҳо ба маънои нарав ки гург мехӯрад, на биё ки аз дидорат безорам. ростӣ суоли дигаре ки маро сахт дилгир кардааст ин: чаро ин қадар хароб ҳастӣ? магар он ҷо чизе набуд хӯрӣ? ин суол бароям ҳаммаънии суоли зерин: кай мемурӣ? ҳанӯз ҳам зиндаӣ? дод аз дасти ин мардум. агар мурда халос нашавӣ, зинда ҳеҷ гоҳ оромат намегузорам. хуб дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯза. фикрҳои худро оиди ин мавзӯъ дар комментария нависед. агар бо яке аз ин суолҳо рӯбарӯ шуда бошед, ҳатман як класс гузоред. хайр.